Ҷонам, азизам, шумо медонед, султони қалбаме. Хеле зиёд дӯстатон медорам. Ман ин мушкили шуморо ҳал мекунам, майли, ҷонам. Ман ҳам тура дӯст медорам. Хай, чӣ мекунам оз, Манзураҷон? Номерои картама роид мекунам, майли? Мгм. Аму чанд қайтони, хай, як дастгирӣ кун. Чанд қадар кор шумо дорад? Ака, мада бисёр дар кораю, хай, хата чанд қе зуд бираса, мада 10 000 дар корай. Майли, ҷон, ҳал мекунам, хуб. Хоб, майли. Хай, ҷонам. Чӣ кор кунам? Бояд мушкили инро ҳал кунам. Хеле дӯсташ медорам, охи намехоҳам ай дасташ битам, вале чӣ кор кунам? Оҳ, албатта, ҳал мекунам. Алло. Олабайҷон. Ассалом, ҷон. Салом, салом, ҷони ман. Чӣ хел шумо, соз? Меша, шукр, хуб, тинҷ. Ҷон, як ҷо шиштагиём, метавонед омада? Куҷо даӣ? Амин Алкабир аст ко, ҳамон ҷо як мушкилӣ дорам, бояд шуморо аз пеш бубинам, илтимос. Ман мебарам дад, фақат илтимос, ҷонам, шаби зиқӣ нака, илтимос, хоҳиш мекунам, фақат таби болида қадӣ бош, ҳозир ман парида парида меом. Майли, ҷон, интизорам. Хуб. Хайр. Оҳ, сода омад. Салом, салом, Манзурабону. Салом, ҷонам, чӣ хел шумо? Ку гап за, Манзураҷон, чӣ мушкиле будай? То бовар ки расидам, ки намедонам, дар ҳазор фикр дар сарам рафт. Шумо чойро нӯшед, гап мезанем, хуб? Дига чӣ ҳол дорем? Худоро шукр, тинҷ гаштем. Саломат бошӣ, раҳмат, ҷонам. Хоб, гап зан, ман мушкили тура гӯш кунам ку, чӣ гап будай? Ба хайр будай охи? Медонед чи, ростӣ изо мекашам, вале Манзура, ман барои ту бегонаям? Не, не, ҷонам, медонед чи, азизам, ба ман як мушкилии оилавӣ дорам. Ба ман як 10 000 сомон лозим аст, агар тавонед дода. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.